баҳри вусат бахшидани корҳои ободонӣ ҷиҳати истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва сабзу хуррамгардонии гӯшаву канори мамлакат дар ноҳияи шаҳри нав корҳои кабудизоркунӣ идома дорад. дар мавсими ҷорӣ ниҳолшинонӣ кормандони шӯъбаи ҳифзи муҳити зист, корхонаи манзилии коммуналӣ ва сокинони ноҳия то имрӯз ниҳолҳои ҳамешасабз, сояафкан ва ороишӣ баҳри таъмини сарсабзиву хуррамии ноҳия шинониданд. дар ду тарафи шоҳраҳои Душанбе, Турсунзода аз ҷониби сокинони ҷамоатҳои деҳоти Чуст, Истиқлол ва шаҳраки шаҳринави ноҳияи Шаҳринав корҳои ободониву созандагӣ ва хуррамгардонӣ бо иттиҳоди сарҷамъии аҳолӣ ва дастҷамъии кормандони корхонаву ташкилот ва кулли заҳматкашони минтақа идома дорад. барои сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамарӯза дар маҳаллаҳо, шанбегиҳо рафта истодааст. имрӯз бошад сокинони ҷамоати деҳоти Истиқлол дар шоҳраҳои Душанбе, Турсунзода, Шанбегӣ карда истодаем. имрӯз дар ҳудуди ҷамоат зиёда аз 100 нафар шаҳрвандон барои шинонидани дарахтони ороишӣ фаъолият карда истодаанд. мо низ барои тозаву озода нигоҳ доштани ҳудуди ҷамоат ҳамарӯза бо сокинон вохӯрии суҳбатҳо гузаронда истодаем. барои сабзу хуррамгардонии гулгаштҳои шоҳроҳ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, шӯъбаи ҳифзи муҳити зист ва ҷамоатҳои деҳот дарахтони ҳамешасабз дастрас ва шинонда шуданд, ки баъди сабзиш манзараҳои зеборо дар ин минтақа ба бор хоҳад овард. баҳри сазовор пешвоз гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар ҳудуди ноҳияи шаҳри нав корҳои созандагии ободонӣ рафта истодааст. дар душафати шоҳраҳои Душанбе, Турсунзода зиёда аз 500 беғ ниҳолҳои ҳамешасабзи ороишӣ шинонида шуда, ҳамаи мардуми сокинон зиёда аз 2000 нафар ба Шанбегӣ баромада корҳои ободонӣ карда истодаанд. мо сокинони ноҳияи шаҳри нав кӯшиш мекунем, ки ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар як сатҳи баланд пешвоз гирем. ба гуфти масъулини шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Шаҳринав, имсол тибқи нақша дар ҳудуди ноҳия зиёда аз 10 000 ниҳолҳои ҳамешасабзу сояафкан ва 4 000 беғ гулу бутаҳои ороишӣ шинонда мешавад. ҳамин гуна ҳашарҳои дастаҷамона баҳри иҷрои саривақтии дурнамои ниҳолшинонии имсола дар дигар ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ҳам идома дорад.